Ҷумҳурии Тоҷикистон бо ба даст овардани истиқлолияти давлатӣ ҷиҳати рушд бахшидани соҳаҳои гуногуни иқтисоди миллӣ дар баробари иқтидорҳои дохилӣ, ҳамчунин бо ҷалби маблағгузории кишварҳои хориҷи дуру наздик низ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир намуд. Сиёсати хориҷии Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки дар асоси принсипи дарҳои боз сурат мегирад, ба ин омил такони ҷиддӣ бахшид. Махсусан ҳамкориҳо дар бахшу соҳаҳои гуногун, чӣ иқтисодиву иҷтимоӣ ва чӣ сиёсиву фарҳангӣ бо Ҷумҳурии Мардумии Чин давоми ин солҳо тақвият ёфта, пойгоҳи ҳуқуқи меъёрии ҳамкориҳо махсусан дар бахши иқтисод рушд ёфтааст. Қисмати шимоли Ҷумҳурии Тоҷикистон аз захираҳои табиӣ, махсусан минералу металлҳо бой буда, 90% ин захираҳоро конҳои сурбу рӯҳ ташкил медиҳанд, ки дар маҷмӯъ беш аз 150 тонна сурбу рӯҳро дар бар мегиранд. Дар Тоҷикистон бузургтарин кони нуқра дар Осиёи Марказӣ мавҷуд буда, асосан ин захираҳо дар конҳои Қарамазор ва Олтинтопкан ҷойгир шудаанд. Захираи тилло дар конҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон наздики 600 тоннаро ташкил медиҳад, ки асосан дар қисмати шимолии Тоҷикистон қарор доранд. Давоми солҳои охир таъмини рушди саноати металл тавассути ташаббусҳои ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон тариқи ҷалби маблағгузории дохиливу хориҷӣ татбиқ гардида, корхонаҳои нави арзи ҳастӣ намуданд, ки дар пойгоҳи онҳо дарёфт, коркард ва истеҳсоли металл ба роҳ монда шудааст. Ин тадбир боиси боз ҳам пайдо шудани ҷойҳои нави корӣ гардида, ҳамчунин сабаби татбиқи нақшаҳои ҳукумати мамлакат ҷиҳати рушди иқтисоди миллӣ аз ҷумла дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд гардид. Дар доираи татбиқи ташаббуси давлатии стратегияи берун шудан аз сарҳад дар заминаи пойгоҳи ғанӣ аз захираҳои минералӣ, моҳи июни соли 2007 дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди ширкати кӯҳии саноатии Тоҷикистону Чин таъсис дода шуд, ки соли 2015 ширкати комили фаръии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди ширкат оид ба захираҳои Тибет Эверест дар Ҷумҳурии Тоҷикистон гардид, ки яке аз ширкатҳои чинии саҳомии дорои саҳмияҳои олӣ аст. Ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди ширкати кӯҳии саноатии Тоҷикистону Чин дар маҳаллаи Зарнисори шаҳри Гулистони вилояти Суғди Ҷумҳурии Тоҷикистон воқеъ аст. Ширкати кӯҳии саноатии Тоҷикистону Чин корхонаест, ки фаъолияташ гуногунсамта буда, корҳоеро чун ҷустуҷӯи геологӣ, дарёфт, ғанигардонӣ ва гудохтан, занҷираи дарёфт ва коркарди металлҳои ранга дар конҳои бузурги маъданро анҷом медиҳад. Айни замон дар ширкати мазкур беш аз 4000 корманди чинӣ ва маҳаллӣ ба кор ҷалб карда шудаанд. Иқтидори истеҳсолии дарёфт ва ғанигардонии ширкати мазкур 4 миллион тонна дар солро ташкил дода, илова ба ин иқтидори гудохтани сурб пас аз баромадан ба иқтидори лоиҳавӣ 50 000 тонна дар солро ташкил хоҳад дод. Маҳсулоти асосӣ консентрати сурбу рӯҳ, консентрати мис, консентрати нуқра ва зарфҳои сурбӣ мебошад. Ин ҳам дар ҳолест, ки ширкати кӯҳии саноатии Тоҷикистону Чин калонтарин корхонаи коркард ва истеҳсоли сурбу рӯҳ дар Осиё дониста мешавад. Ширкати кӯҳии саноатии Тоҷикистону Чин дар шимоли Тоҷикистон бузургтарин минтақаи саноатиро таъсис дода, бо ҳамин фосилаеро, ки самти гудохтани сурб дар Тоҷикистон ба миён омада буд, аз байн бурд. Айни замон ин ширкат яке аз калонтарин корхонаи маъдан дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб меравад, ки бо маблағгузории ҷониби Чин таъсис ёфта, иқтидори истеҳсолиаш наздики 50% тавлиди нохолиси саноати маъдани Ҷумҳурии Тоҷикистонро ташкил медиҳад. Дар соли 2022 тибқи нақша иқтидори дарёфт ва коркарди канданиҳои фоиданок то 4 миллион тонна дар сол расонида мешавад, ки ин омил боис мегардад саҳми корхона дар рушди Тоҷикистон бештар гардида, ҳамчун корхонаи намунавӣ дар чорчӯбаи ҳамкориҳои Тоҷикистону Чин дар заминаи татбиқи ташаббуси як камарбанд як роҳ шинохта шавад. Дар доираи тақвияти ҳамкориҳо байни Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ҷумҳурии Мардумии Чин соли 2007 ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди ширкати кӯҳии саноати Тоҷикистону Чин таъсис дода шуд. Бо фаъолияти 15-солаи худ ширкати мо айни замон калонтарин корхонаи коркарди маъдан дар Тоҷикистон дониста мешавад. Дар баробари фаъолияти истеҳсолӣ ширкати мо ҳамчунин дар рушди соҳаҳои гуногуни мамлакат, аз ҷумла маорифу тандурустӣ ва роҳу коммуникатсия низ саҳм мегузорад. Давоми солҳои фаъолияташ ширкати кӯҳии саноати Тоҷикистону Чин барои тақвияти кори соҳаҳои гуногуни хоҷагии халқи Тоҷикистон беш аз 600 миллион доллар маблағгузорӣ намуда, қариб 5 миллиард сомонӣ андоз супорида, аз ҷониби ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ба унвони андозсупорандаи беҳтарин қадрдонӣ шудааст. Дар соли 2022 тибқи нақша иқтидори дарёфт ва коркарди канданиҳои фоиданок то 4 миллион тонна дар сол расонида мешавад, ки ин омил боис мегардад саҳми корхона дар саноатикунонии бо суръати мамлакат ва эълони солҳои рушди саноат назаррас гардад. Давоми солҳои охир ширкати кӯҳии саноатии Тоҷикистону Чин талош менамояд, то кӯпрукеро барои рушди алоқа байни халқҳои Тоҷикистону Чин бунёд намояд ва бо ин роҳ дар омӯзиши муштараки фарҳанги Тоҷикистону Чин саҳм гузорад. То имрӯз ширкати кӯҳии саноатии Тоҷикистону Чин 165 миллион сомонӣ ба ҳайси кӯмак дар самту соҳаҳои гуногун ба монанди тандурустӣ, солимӣ, нақлиёт, фарҳанг ва маориф дар ҷумҳурӣ ҷудо намудааст. Барои расидан ба рушди мӯътадили устувор ва давомнок дар мамлакат, ширкати саноати кӯҳии Тоҷикистону Чин талошро барои мутобиқшавӣ ба шароити маҳаллӣ коҳиш надода, ба ҳолати моҳи сентябри соли 2021 ширкат беш аз 4000 ҷойҳои нави кор таъсис дода, бо ҳамин дар таъмини кори беш аз 10 000 нафар мусоидат намудааст. Наздики сеяки кадрҳои роҳбарикунанда дар ширкатро тоҷикон ташкил медиҳанд. Барои боз ҳам бештар омода кардани мутахассисон дар Тоҷикистон, ширкат бо Донишгоҳи кӯҳии металлургии Тоҷикистон шартномаи дарозмуддати ҳамкорӣ ба имзо расонидааст, ки дар асоси он донишҷӯёни тоҷик ба омӯзиш фаро гирифта шуда, ҳамчунин хонандагони мактабҳои миёна низ бо рафти таълим шиносоӣ пайдо менамоянд. Ҳамзамон ширкат маблағҳои муайянеро барои ба омӯзиш фаро гирифтани донишҷӯёни тоҷик дар 8 муассисаи олии таълимии Ҷумҳурии Мардумии Чин, аз ҷумла Донишкадаи илмии таҳқиқотии металлҳои рангаи Хунмин, Донишгоҳи технологияи Кунмин, Донишгоҳи Шимолу Ғарбӣ ва Донишгоҳи Ланчжоу ҷудо намудааст. Дар чорчӯбаи лоиҳаҳои мазкур беҳтарин донишҷӯён муайян ва барои рафтан ба Чин ҷиҳати омӯхтан ва таҳким бахшидани касбият омода карда мешаванд. Ҳамчунин барои бо ҷойи кор таъмин намудани онҳо низ шароитҳо фароҳам оварда шудааст. Ман аз соли 2019 инҷоем дар ширкати кӯҳии саноатии Тоҷикистони Хитой ба ҳайси тарҷумон ва тамдиди корҳои раводид фаъолият менамоям. Дар давоми 3 сол дар корхона қобилияти тарҷумонӣ ва кории ман хеле беҳтар гардид. Пеш аз ҳама мехоҳам миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ширкати кӯҳии саноатии Тоҷикистони Хитой ҷиҳати фароҳам овардани заминаи корӣ ва мусоидат барои рушд ва такмили қобилиятҳоям изҳор менамоям. Дар солҳои кории худ дар ширкат ман дарки моҳияти аслии ҳадафҳои корпоративӣ ва фарҳангии корхона, ки ҳамеша барои рушди фаъолияти кории худ ва ҳамзамон хуб намудани вазъи экоаҳолии ҷомеа равона шуда буд, сарфаҳм рафтам. Давоми 3-5 соли охир ширкати кӯҳии саноатии Тоҷикистону Чин нақша дорад, ки ҳамкориро бо ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати муосирсозии минтақаи саноатии Тоҷикистону Чин, ки дар асоси маблағгузорӣ дар пойгоҳи индустриалии металлҳои ранга дар шимоли Тоҷикистон бунёд шудааст, тақвият бахшад. Дар оянда майдони минтақаи саноатӣ, ки 69 гектарро ташкил медиҳад, то ҳадди шаклгирии пойгоҳи маҷмӯавии индустриалӣ Бо иқтидори коркарди 6 миллион тонна маъдан ва истеҳсоли солонаи 350 ҳазор тонна мис, сурб, рӯҳ ва дигар металлҳо васеъ карда мешавад. Дар нақша аст, ки пойгоҳи маҷмӯавии индустриалӣ бо фарогирии аз худкунии захираҳои табиӣ, пешниҳоди хизматрасонии дарёфти конҳо ва татбиқи лоиҳаҳои фарогири шабакаҳои логистикии ширкатҳои саноатӣ таъсис дода шавад. Баробари анҷом ёфтани корҳои сохтмонӣ дар пойгоҳи маҷмӯавии индустриалӣ 10 ҳазор ҷойи корӣ пайдо шуда, ҳазорон нафар бо ҷойи кор таъмин карда мешаванд. Даромади соф аз фаъолияти ин маҷмӯа наздики 1 миллиард доллари Штатҳои Муттаҳидаи Америка ҳисоб шудааст. Ин тадбир раванди муосирсозии саноатикунонии мамлакатро тақвият бахшида, дар татбиқи амалии ташаббуси як камарбанд як роҳ дар мамлакат ва кишварҳои Осиёи Марказӣ мусоидат мекунад. Дастовардҳо ва рушди ширкати кӯҳии саноатии Тоҷикистону Чин давоми солҳои зиёд натиҷаи фаъолияти назарраси ҳамаи кормандони ширкат, ҳамчунин пайгири ҳадафмандонаи ташаббуси миллии як камарбанд як роҳ мебошад. Фаъолияти ширкати кӯҳии саноатии Тоҷикистону Чин на танҳо дастгирӣ ва эътирофи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистонро ба даст овардааст, балки тавонист дар кишварҳои Осиёи Марказӣ низ эътибори худро ҳифз намояд. Дар оянда ширкат рушди бемайлони худро идома бахшида талош менамояд, то дар чорчӯбаи ташаббуси як камарбанд як роҳ ширкати пешқадами коркарди металл дар Тоҷикистон бошад. Пешрафти корхона дар соли 2021 аз 2 миллиону 400 тонна ба 2 миллион 670 тонна расид, ки аз ҳисоби даромади корхона ба боғчаҳои бачагона, мактабҳо ва камбизоатҳо ёрӣ мерасонад. Техникое ки корхона ворид шуда соли 2021-2022 ҳамаш техникаи замонавӣ аз давлати Чин ворид шуда ба тамоми талаботҳои байналмилалӣ ҷавобгӯ мебошанд, ки ба корхона бисёр чиз фоидаовар ва зарур аст. Шароити хуби корхона ҳамин аст, ки корхона ба маоши хуб коргаронро сари вақт таъмин мекунад, се маҳал хӯроки гарм ва ҷои хоб таъмин карда шудааст ба коргарон. Барои хотири пешрафти корхона дар истеҳсолот ба пешқадамон мукофотпулӣ медиҳад барои ҳавасмандгардонии коргарон. Дар оғози соли 2020 дар тамоми ҷаҳон бемории сироятии COVID-19 паҳн гардид ва 3 апрели соли 2020 ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз паҳншавии ин вирус дар мамлакат хабар дода, пайи пешгирии ин беморӣ тадбирҳои заруриро амалӣ намуд. Пешорӯ хатари ҷиддии байналмилалие зуҳур кард. Ширкати кӯҳии саноатии Тоҷикистону Чин дар баробари талошҳо ҷиҳати фаъолияти мунтазам, ҳамчунин диққати худро барои кӯмаки мардуми Тоҷикистон равона намуд. Аз ҷониби ширкат ба Ҷумҳурии Тоҷикистон маҳсулоти зидди эпидемиявӣ тақдим карда шуд. Ширкати Тибет Эверест ба ин ҳолат вокуниш нишон дода, 19 май аввалин бастаҳои кӯмаки башарӣ ба Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шакли маҳсулоти зидди эпидемиявӣ ба маблағи наздики 1,5 миллион доллари Штатҳои Муттаҳидаи Америка тариқи хатсайри чартерӣ ворид намуд. Ширкат ҳамеша ҷонибдори фаъоли дӯстӣ байни ду кишвар, шурӯъ аз шарикии стратегӣ, ки дар доираи ҳусни тафоҳум амалӣ шудааст байни Тоҷикистон ва Чин, аз ҷумла дар самти мубориза бо бемории сироятии COVID-19. Моҳи июни соли 2021 ширкат ба Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ дар самти интиқол додани 300 ҳазор воя ваксинаи Коронавак, ки дар доираи барномаи бо ваксинатсия фаро гирифтани шаҳрвандони Чин дар хориҷи мамлакат, аз ҷумла дар Ҷумҳурии Тоҷикистон нигаронида шуда буд, тариқи хатсайри чартерӣ кӯмак намуд ва бо ин ба истилоҳ ба маъракаи ваксинакунонии аҳолӣ ба таври расмӣ оғоз бахшид. Бо талошҳо ҷиҳати рушд ва муосирсозии металлургия ва беҳсозии сифати ҳамкориҳои иқтисодӣ ва тиҷоратӣ байни Тоҷикистону Чин, ҳамзамон ҳаёти инсон низ дар мадди назар қарор дошт. Дар замони душворе ки бемории COVID-19 дар ҷаҳон бо суръат паҳн мешуд, ширкат ҳамеша ҳифзи солимии инсонро дар мадди назар қарор дода, маҳсулот ва маводҳои тиббии пешгирикунандаро барои пешгирӣ аз паҳншавии ин беморӣ сарф менамуд. Айни замон паҳншавии коронавирус дар ҷаҳон идома дорад ва мубориза бо ин беморӣ дар дохили Тоҷикистон низ бояд ба таври бояду шояд идома дода шавад. Ҳамчун яке аз ширкатҳои калонтарини чинӣ, ки дар Тоҷикистон ба қайд гирифта шудааст, ширкати кӯҳии саноатии Тоҷикистону Чин Масъулияти иҷтимоии корпоративиро фаъолона ба дӯш мегирад ва дар соҳаи пардохтҳои андоз, шуғли аҳолӣ ва сохтмони муассисаҳои иҷтимоӣ саҳми арзанда мегузорад. Дар соли 2015 ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди ширкати кӯҳии саноатии Тоҷикистону Чин барои сохтмони толори конфронсии бинои ҳукумати шаҳри Гулистон 330 ҳазор сомонӣ маблағ ҷудо намуд. Дар соли 2017 ширкат барои таъмири муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 6 дар Зарнисор ва муҷаҳҳазсозии он аз ҷумла бо мизу курсӣ ва компютер 3,1 миллион сомонӣ ҷудо намуд. Дар соли 2018 ширкат 5 миллион сомонӣ ҷудо намуд, ки аз ин шумора 4,3 миллион сомонӣ барои бунёди боғчаи бачагона дар шаҳри Гулистон ва 700 ҳазор сомонӣ барои таъмири беморхонаи шаҳрӣ равона шудааст. Дар соли 2021 ширкати кӯҳии саноатии Тоҷикистону Чин барои бунёди маркази омӯзишии кӯдакон дар шаҳри Гулистон 3,5 миллион сомонӣ маблағгузорӣ намуд. Дар моҳи майи соли 2021 ширкат ба таври расмӣ ба сохтмони боғчаи бачагонаи дӯстӣ оғоз намуда, барои корҳои сохтмонӣ 20 миллион сомонӣ ҷудо намуд. Мавриди зикр аст, ки корҳои сохтмонӣ дар ин иншоот моҳи сентябри соли 2021 анҷом ёфт. Он барои бинокорони ояндаи кишвар заминаи солим ва бароҳати фаъолиятро фароҳам меорад. Дар моҳи августи соли 2021 бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ширкат барои таъмиру навсозии роҳи автомобилгарди Бӯстон-Зарнисор 75 миллион сомонӣ маблағгузорӣ намуд. Лоиҳаи бунёди роҳи автомобилгард лоиҳаи мардумӣ, лоиҳае ки маҷмӯи кӯмакҳои ширкатро бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон комил мекунад. Бахшида ба таҷлили ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва 20-солагии Созмони ҳамкории Шанхай 6 сентябри соли 2021 ширкати кӯҳии саноатии Тоҷикистону Чин ба ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон автомобилҳои бо барқ ҳаракаткунанда ва микроавтобусҳои муосир барои қабул ва интиқоли меҳмонони расмӣ, ки барои иштирок дар чорабиниҳои расмии 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ташриф оварда буданд, дастрас намуд. Ширкати кӯҳии саноатии Тоҷикистону Чин давоми 15 сол аст, ки дар Ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолият намуда, натиҷаи муассири ҳамкорӣ дар доираи Созмони ҳамкории Шанхай мебошад. Ҳамчун аъзои ширкатҳои саноатии Ҷумҳурии Тоҷикистон, ширкати кӯҳии саноатии Тоҷикистону Чин шоҳид ва иштирокчии бевоситаи рушди бемайдони Ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. Ширкат талош менамояд, ки саҳми худро дар рушди устувори минтақа, ҳамкориҳои иқтисодӣ ва дӯстии халқҳои кишварҳои аъзои Созмони ҳамкории Шанхай расонад.